соли сипаришуда ба вилояти Суғд беш аз 1.3 миллион шаҳрванди хориҷӣ ташриф оварда, аз манзараҳои нотакрор ва мавзеъҳои дилфириби вилоят боздид намуданд. ин рақам далели рушди бесобиқаи соҳа буда, имрӯзҳо бо шарофати соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар заминаи сиёсати созандаву бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба яке аз самтҳои афзалиятноки иқтисоди миллӣ муайян шуда, ба дастовардҳои назаррас ноил гардида истодааст. дар натиҷаи андешидани тадбирҳои таъсирбахш аз ҷониби давлату ҳукумат дар самти сайёҳӣ ин соҳа ба давраи рушди бесобиқа расида, ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ба таври шоён муаррифӣ гардиданд. соҳаи сайёҳӣ дар замони муосир яке аз самтҳои сердаромадтарини иқтисодиёти ҷаҳон ба ҳисоб рафта, дар таъмини шуғл ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум нақши муҳим мебозад. дар доираи татбиқи стратегияи рушди сайёҳӣ барои давраи то соли 2030 ҷиҳати таъмини рушди соҳа, муаррифии шоистаи имкониятҳои сайёҳии мамлакат ва фарҳанги миллӣ дар арсаи байналмилалӣ, ҷалби сармоягузорӣ ба инфраструктураи соҳа дар вилояти Суғд корҳои назаррас ба анҷом расонида шуданд. имрӯзҳо дар вилоят беш аз 40 ширкати сайёҳӣ ва 2 ташкилоти ҷамъиятӣ фаъолият мебаранд. инчунин 210 хатсайри сайёҳӣ бо фарогирии тамоми мавзеъҳои сайёҳӣ ташкил шуда, 97 субъекти хизматрасонии сайёҳӣ аз ҷумла 65 меҳмонхона, 19 осоишгоҳ, 1 маркази муолиҷавӣ, 4 дармонгоҳи табобати истироҳатӣ, 4 лагер, 2 хонаи истироҳатӣ, 2 баъзи истироҳатии сайёҳӣ бо фарогирии беш аз 7000 ҷойи хоб, 24 осорхона ва 1190 ёдгории таърихию фарҳангӣ, 97 зиёратгоҳ, 24 боғи фарҳангию фароғатӣ ва зиёда аз 2500 нуқтаи хӯроки умумӣ аз қабили қаҳвахона, ошхона ва чойхона фаъолият мебаранд. طبق امور رسمی شرکت‌های سیاحی در دوام سال 2025 نزدیک به 10,000 نفر سیاحی داخلی و خارجی خدمت رسانیدند. در ماه ینور دکبر سال 2025 در 97 سوبیکت خدمت رسانی سیاحی که مهمانخانه‌ها، آسایشگاه و استراحتگاه را در نظر می‌گیرد 144,000 نفر شهروندان وارد شدند که این نشان دهنده نسبت سال گذشته با 102.8% برابر است. با مقصد معرفی امکانیت‌های سیاحی منطقه و بهتر نمودن دسترسی به اطلاعات ساحه برای منظور کردن به سیاحان داخلی و خارجی، کتاب راهنمای سیاحی ولایت سیاحی و هنرهای مردمی و راهنمای سیاحی ولایت با زبان‌های خارجی در تحریر نو تهیه و نشر شد. манзараҳои фарохи дилкушо, чашмаҳои маданию шифобахш, осори таърихию ниёгони боарзиш ва рӯзҳои гарми Тоҷикистон аз ҷумла вилояти Суғд барои рушди соҳаи сайёҳӣ хело мусоид буда, сайёҳонро ба худ ҷалб менамояд. ҷаҳонгардон ва сайёҳони хориҷӣ давоми соли 2025 дар баробари тамошои табиати нотакрори вилояти Суғд, инчунин аз мавзеъҳои таърихиву фарҳангии вилоят боздид намуда, аз осор ва таърихи бою рангини миллати тоҷик шинос гардиданд. маҷмаъаи таърихию фарҳангии қалъаи Хуҷанд яке аз мавзеъҳои ташрифи сайёҳон ба ҳисоб рафта, давоми соли гузашта теъдоди зиёди сайёҳони хориҷӣ ба ин макон зиёд гардидааст. дар соли 2025 мо тавонистем ки зиёда аз 110,000 нафар тамошобинон, меҳмонон, сайёҳонро дар осорхонаҳои муассиса қабул намоем. аз он ҷумла 11,000 нафар меҳмонон, сайёҳоне аз берун аз кишварамон аз хориҷи давлат ба муассисаи мо қадам ранзида буданд. албатта гуфтан ҷоиз аст ки ҳар як меҳмон, ҳар як сайёҳе ки ба ватани мо меояд, ба вилояти мо меоянд, пеш аз ҳама аз мавзеъҳои таърихӣ, аз мавзеъҳои фарҳангӣ дидан менамоянд ва муассисаи мо дарҳои худашонро барои онҳо боз мекунад. ҷолиби диққат аз он аст ки имрӯз кормандони мо бо забонҳои ҳам хориҷӣ, бо забонҳои англисӣ, олмонӣ, бо забонҳои хитоӣ, бо забони арабӣ ин меҳмононро сайри илмӣ мегузаронанд ва онҳо аз нуқтаҳои асосии таърихии мавзеи мо пурра шинос мешаванд. соли 2025 мо маркази иттилоотӣ ва сайёҳӣ ташкил намудем ва бо ин марказ мо имрӯз ба тамоми ҷаҳониён доир ба мавзеъҳои таърихӣ, доир ба сайёҳон ва барои равнақ додани рушди сайёҳӣ албатта корбарӣ карда истодем.
дар воқеъ тоҷикистон мин ҷумла шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд сарзамини мардуми соҳибмаърифату меҳмоннавоз ва кишвари меваҳои шаҳрбор буда, аз нигоҳи иқлим, боду ҳаво, манзараҳои табиат, кӯҳҳои осмонбӯс, прияхҳои азим, обҳои шифобахш, кӯлҳо ва чашмаҳои оби мусаффо, ҳайвоноту наботот ва урфу анъанаҳои мардумӣ дар олам нотакрор ва макони беҳтарини сайру сайёҳат мебошад. ҷоиз ба қайд аст ки нашрияи бонуфузи австралиягӣ Lonely Planet, ки яке аз бузургтарин ноширони китобҳои дастури сайёҳӣ дар ҷаҳон мебошад, Тоҷикистонро ба феҳрасти 25 таҷрибаи беҳтарини сайёҳӣ дар соли 2026 ворид намуд. нашрияи мазкур ҳар сол рӯйхати кишварҳои беҳтаринро барои сафар эълон мекунад. вақте Тоҷикистон ба ин рӯйхат ворид гардид, ин боиси афзоиши сайёҳони ҷаҳонӣ мегардад. ҳатто коршиносони ин нашрия, ки тамоми дунёро гаштанд, табиати зебо ва меҳмоннавозии мардуми Тоҷикистонро яке аз таҷрибаҳои нотакрори сайёҳӣ дар соли 2026 эътироф карданд. афзудани теъдоди сайёҳон ва меҳмонон ба манфиати иқтисоди миллӣ мусоидат менамояд. барои ҷалби бештари сайёҳон, тарзи дурусти пешниҳод кардани хизматрасонии ҷавобгӯ ба талаботи замонро ба роҳ мондан лозим аст. ҳамин аст ки сол ба сол инфраструктураи сайёҳӣ рушд ёфта, ҷаҳониён Тоҷикистони зебою афсонавӣ, дорои арзишҳои волои таърихӣ, фарҳангӣ ва табииро интихоб намуда ба ин ҷо ташриф меоранд. рушди ин соҳа ба пешрафти кишвар ва муаррифии бештару беҳтари миллат дар арсаи ҷаҳонӣ мусоидат менамояд.